Сархати хабарҳо: дар пайи зилзила дар Тоҷикистон даҳҳо хона зарар дидаанд. Трамп рӯзи сешанберо охирин муҳлат барои Эрон эълон кард ва давоми як ҳафта сокинони кишвар метавонанд ройгон аз ташхиси тиббӣ гузаранд. Салом аз студияи душанбегии Радиои Озодӣ. Барномаи Навидро бо охирин хабарҳо имрӯз, 6 апрел, пешниҳоди шумо мекунем. Дар пайи заминларзаи рӯзи 3 апрел 22 хона дар ноҳияи Тоҷикобод зарар дидаанд. Ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи кишвар, 16 хонаи истиқоматӣ дар ҷамоати Ширинчашма ва шаш манзили дигар дар ҷамоати Нушор зарари сабук дида, як оғилхона пурра хароб шудааст. Дар натиҷаи заминларза талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст, омадааст дар хабари расмӣ. Мақомот мегӯянд, комиссияи вижа ҳаҷми пурраи зарарро муайян мекунад. Корбарони Радиои Озодӣ бо ирсоли навор хабар доданд, ки дар пайи заминларза дар ноҳияи Тоҷикобод тарма фаромадааст. Рӯзи 3 апрел ду заминларза чанд минтақаи Тоҷикистонро такон дод. Ба иттилои хадамоти геофизикии Тоҷикистон, қувваи заминларза дар ноҳияҳои Тоҷикобод, Рашт ва Лахш чор, панҷ ва дар Душанбе 2 дараҷа буд. Ларзиши ин зилзила дар Покистон, Афғонистон ва Ҳиндустон низ эҳсос шудааст. Бар асари ин зилзила ҳашт нафар дар вилояти Кобули Афғонистон ҷон бохтаанд. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, дигарбора ҳушдор дод, ки агар Теҳрон гулӯгоҳи Ҳурмузро боз накунад, ба зерсохторҳои ин кишвар зарбаи сахт хоҳад зад. Ин изҳороти шадиди ӯ чанд соат пас аз эълони хабари наҷоти охирин халабони ҳавопаймои ҷангии F-15, ки дар Эрон сарнагун шуда буд, садо дод. Трамп дар шабакаи иҷтимоии Truth Social бо лаҳни бисёр шадид ва дурушт навишт: «Рӯзи сешанбе дар Эрон рӯзи нирӯгоҳҳо ва рӯзи пулҳо хоҳад буд». Трамп дар мусоҳиба бо рӯзномаи The Wall Street Journal рӯзи 5 апрел гуфт, ки Эрон бояд гулӯгоҳро дар давоми 2 рӯз боз кунад, вагарна онҳо ҳама нирӯгоҳҳои барқӣ ва ҳар корхонаи дигареро, ки дар саросари кишвар доранд, аз даст хоҳанд дод. Ӯ дар як паём рӯзи сешанбе соати 8 шомро муҳлати охирин эълон кард, аммо тафсилоти бештар надод. Раисҷумҳури Амрико пештар таҳдид карда буд, ки агар дар 48 соат гулӯгоҳи муҳими Ҳурмуз боз нашавад, нирӯгоҳҳои Эронро торумор мекунад. Бо вуҷуди таҳдидҳо, Трамп дар мусоҳиба бо Fox News гуфт, ки Теҳрон ҳоло дар ҳоли гуфтушунид аст ва ӯ бовар дорад, ки дар 24 соати оянда имкони хубе барои расидан ба созиш вуҷуд дорад. Ҷумҳурии Исломии Эрон таҳдид кардааст, ки дар сурати ҳамла ба нирӯгоҳҳои ин кишвар, ӯ ба нирӯгоҳҳо дар минтақа ҳамла хоҳад кард. Раиси парлумони Эрон Муҳаммад Боқир Қолибоф дар як вокуниши тунд рӯзи 5 апрел гуфт, Вашингтон бояд ба ин бозии хатарнок ва ҷанг хотима диҳад. Вай Амрикоро ба иқдомҳои бемулоҳиза муттаҳам кард ва гуфт, ки тамоми минтақаи мо хоҳад сӯхт. Бармегардем ба Тоҷикистон. Вазорати тандурустӣ эълон кардааст, ки сокинони кишвар метавонанд ин ҳафта бепул аз ташхиси тиббӣ ва муоинаи пизишкон гузаранд. Ба иттилои расмӣ, ин иқдом дар доираи Рӯзи ҷаҳонии тандурустӣ аз 6 то 10 апрел мегузарад. Бино ба хабари расмӣ, рӯзи аввали чорабинӣ сокинон метавонанд барои гузаштан аз ташхиси ройгон ва гирифтани машварати тиббӣ ба беморхонаи маъруф ба клиникаи Мансуров муроҷиат кунанд. Рӯзи 7 апрел бошандагони шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон ва ноҳияи тобеи марказ метавонанд ба дармонгоҳи ҷойи зисташон раванд. Барои сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ин иқдом рӯзи 8 апрел баргузор мешудааст. Шикоят аз гарон будани нарх дар ташхисгоҳҳо ва хадамоти тиббӣ дар Тоҷикистон кам нест. Онҳое ки тавони пардохтро надоранд, маъмулан дар Рӯзи ҷаҳонии тандурустӣ ба беморхонаҳо мешитофтанд. Мақомот дар Русия дастрасӣ ба аксари шабакаҳои иҷтимоӣ ва паёмрасонҳо, аз ҷумла Ватсап ва Телеграмро масдуд ва истифода аз онҳоро ҷурм эълон карданд. Шаҳрвандони зиёди Тоҷикистон дар Русия дар муҳоҷират ва таҳсилу табобат қарор доранд. Шуморе аз наздиконашон дар кишвар мегӯянд, ки пас аз ин тасмими ҷониби Русия бо хешовандонашон бо мушкил тамос барқарор мекунанд. Ҳамкорони мо Иршод Сулаймонӣ ва Амир Исоев дар хиёбонҳои Душанбе аз сокинон дар ҳамин бора суол карданд. Мегӯянд, ки Россия Телеграму Ватсапу чизоро маҳкам кардем. Шумо чӣ фикр мекунед? VPN кати гуфта духтарчам. Ман СМС менависам, мегӯям, чиро дер мехонӣ, мегӯям, VPN кати. Бароям. Имо қати? Имо надорам, имо кати гап назадем, фақат Ватсап кати. Имо қати. Пеш чӣ қати гап? Пеш Ватсап буд, ҳозир мегӯянд, мумкин неста. Ҳозир имо қати озод гап мезанем. Телеграм ҳамаш через VPN кор мекунам. Москвада худам 4 моҳ пеш ҳамсуда будам. Кушода, мо ҳамаш кушода, Татаристон кушода. Татаристон кушода? Ҳама боевой. Телеграм, Телеграм. Ҳама 100%. Хеле ягон мушкил нест, нест. Камбудӣ дар он давлат нест ака. Ҳамихе мегана кую, ба фикрам ки кор накардесай, барои ҷиянам астай. Ҳар вақт занг мезана, имо қати гап мезанем. Имо обычный ами гап мезана, бе VPN, бе ҳечи. Хел бе VPN намешавад? Не, не. Бо меган агар VPN боша чӣ мекунанд? Хеле ҷазоай чия? Ишак намедонам ака, барое ки санксия бастагӣ будан ку. Кай маҳкам шид WhatsApp? Я 2 сол шид ака. VPN о ҷарима дора. 150 000 мега русӣ. Акнун бе VPN даже урусо худшон кор мекунад через VPN. SMS вообще без VPN ҳам кор мекунад. Агар бихоҳед шумо SMS рӯй кунед, и бе VPN кор мекунад. WhatsApp қати. WhatsApp қати. WhatsApp, Telegram ино маҳкам кардем. Чун намедонам, хеле шуд, хаям шуд, қариб гап назадем. Гап мезанем. Максай чай хеле истифода накардем? Макс и недавно баромадагай, и программаро ҳар кас намефаҳма якумаш. Баъд связь безебай ура. Макс хушрӯ кор намекунад, ай ҳамун сабаб. WhatsApp акнун и давно ай аввал баромадагай, барои ҳама WhatsApp истифода мебарад. Вообще нест, акам қайсингиром да ҳамунҷа. Гап намезанед? Кати акашон гап мезанад, намедонам ба имое ба чӣ гап мезанад. Хеле WhatsApp, WhatsApp. Не, не, дар Россия надорам. Бачаам дар ҳаминҷа. Зинда бод Тоҷикистон. Ва як хабари дигар. Кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон барои ҳисоб кардани саршумори ҷонвари нодири бузи морхӯр кормандонашро ба минтақаҳои баландкӯҳии кишвар фиристодааст. Ба иттилои расмӣ, мутахассисон бояд ҳисоб кунанд, ки дар кишвар чанд сар бузи морхӯр ҳаст. Мақомот мегӯянд, ин кор барои муайян намудани вазъи воқеии саршумори бузи кӯҳии морхӯр, ҳифзи гуногуни биологӣ ва роҳҳои ҳифзи ин ҷонварони нодир зарур аст. Тибқи маълумоти ахири Оҷонсии омор, давоми 10 соли ахир саршумори бузи морхӯр дар Тоҷикистон аз 1900 то 6827 сар зиёд шудааст. Морхӯр аз нодиртарин ва гаронтарин ҷонвари шикорӣ дар Тоҷикистон аст, ки барои шикори як сари он 40 000 доллари амрикоӣ пардохт мешавад. Иҷозаи шикори ҳайвоноти нодирро бештар хориҷиён харидорӣ мекунанд. Ҳукумати Тоҷикистон имсол барои шикори танҳо 24 сар бузи морхӯр иҷозат додааст. Ва дар ин қисмати барнома бахши як рӯз дар таърихро мебинем, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 6 апрелро фаро мегирад. Шашуми апрел. 6 апрели соли 1924 мамлакат Наҳангова таваллуд шудааст, ки дар 11-солагӣ дар саросари Иттиҳоди Шӯравӣ маъруф шуд. Ӯро барои фидокориаш дар чиниши пахта раҳбари Иттиҳоди Шӯравӣ Иосиф Сталин ба Москав бо ордени Ленин қадрдонӣ кард. Акси мамлакат Наҳангова бо Сталин даҳсолаҳо ба як рамзи дигари таблиғоти ҳукумати Шӯравӣ табдил шуд. Наҳангова 79 сол умр дид ва то охир ба ҳайси устоди забоншинос ва мутахассиси забони англисӣ дар донишгоҳҳои тиббӣ ва омӯзгории Душанбе кор кард. 6 апрели соли 2013 Зайд Саидов, собиқ вазири саноат ва соҳибкори муваффақи тоҷик, аз таъсиси ҳизби сиёсӣ бо номи Тоҷикистони нав хабар дод. Ӯ гуфт, ки ҳизби нав ҷомеаро аз ноумедӣ ба ояндаи беҳтар ҳидоят хоҳад кард. Эълони таъсиси ҳизб дар шароите садо дод, ки ҳукумати Тоҷикистонро барои таҳаммулнопазирӣ ба фаъолиятҳои сиёсиву оппозитсия муттаҳам мекарданд. Моҳи май Зайд Саидов вақти бозгашт аз сафари хориҷа дар фурудгоҳи Душанбе боздошт ва бо як айбномаи густурдаи аз хилофкориҳои иқтисодӣ гирифта то ҳамхобагӣ бо духтари ноболиғ ба 29 соли зиндон маҳкум шуд. Ӯву тарафдоронаш ин ҳукмро дорои ангезаҳои сиёсӣ меноманд. Моҳи апрели соли 2012 додгоҳи Ню-Йорк тоҷири маъруфи силоҳ Виктор Бутро, ки зодаи Тоҷикистон ва шаҳрванди Русия аст, ба 25 соли зиндон маҳкум кард. Ӯ бо ҷурми қасди фурӯши мушакҳо ба террористон ва талоши куштани шаҳрвандони Амрико маҳкум шуд. Виктор Бут худро бегуноҳ медонад. Дар таҳияи сужаи як филми Ҳолливуд таърихчаи фаъолиятҳои ин силоҳфурӯши ғайриқонунӣ истифода шудааст. Шабонарӯзи ахир дар бархе аз бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон арзиши 100 доллари амрикоӣ ба 950 то 951 сомонӣ баробар аст. 1000 рубли русӣ каме боло рафта 119 сомонӣ муайян шудааст. Қурби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон каме фарқ мекунад ва барои имрӯз 6 апрел чунин таъин шудааст. Расидем ба поёни барнома. Ташаккур барои ҳамроҳӣ, бинандаи азиз. Хабарҳои дигарро метавонед дар давоми рӯз дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳфаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. Худо нигаҳдор.